дар бораш. Ҳам хушам медонам ки мақсад Абулқосим Фирдавсӣ несон агаш. қисмати инаи Рустам ва Суроб дар ёдам астад ки чӣ дар охир мақсад вай мекунанд. Бисёри хиша ба ҳалокат мерасонанд. Хак шоҳномаи асари Абдулқосим Фирдавсӣ аст. Шоҳномаи асари Шоҳасар гӯем хато намекунем аст. Шоҳнома асари Фирдавсӣ фикрам. дар бораи қаҳрамонои ин асар медонед номашон чӣ аст? Шахнамыни не читала. Я же в русской школе училась, у нас как-то вот в основном русскую классику. Шоҳнома Абдулқосим Фирдавсӣ. медонед ки навиштааст? охи Абдулқосим Фирдавсӣ навишта ки чӣ хел намедонем ора. фақат ягон ҳамон персонажҳои охи ина Рустаму Сороб ҳаминро навишта бо бисёр чиз буд уҷод дака.